Салом. Одамое ки дар канали ма подписаться кардаган ва мазги доранд, метавонанд ки ситуатсияро анализировать кунанд, бифаҳманд. Ҳаст блогер, ҳаст мирғблогер. Яъне ки чӣ хеле ку ҳамин гап ҳаста ки одамо чи зуршон ғайратшон дар дигарро намераса ва фақат ҳами чӣ хеле одами слабира ғайратш ё ки дар дуруни оилааш мераса ё ки дар дуруни миллати худаш. фаҳмидӣ? Ӯ ғайрат надора ки дар беруна гап занад. Мебуранд ҳаста ҳами хеле одамои лицемер ки мехоҳанд ки ҳам дар ҳамун кор хайпават кунанд, ҳам дар ҳамун кор худшона бихезонанд. Барое ки канал 10,000 подписчик дора, дигар зиёд нест. Ӯ бояд ки ягон чи крутит куна, ягон чи вертит куна, ягон чи подписчик биёра, но при этом дар ҳамун тема видео куна. Но ҳамун темада типа ягон каса задиват накуна, барое ки ғайрат надора. Ягон блогер да, ягон тоҷик да насрат нестае ки ягон одам худша мега не ман тоҷик нестам. Бале, ҳама права дора ки худша тоҷик нага. Ягон кас барои Маҳмуд Муродов нагуфтае ки Маҳмуд Муродов ту чӣ ба ки тихта тоҷик нагуфтӣ, ё ки барои Чоршанбе чӣ ба ки тихта тоҷик нагуфтӣ. Маҳмуда претензия барои ӯ кардан ки Маҳмуд гуфт ки тоҷико мехоҳанд ки маро ай худшон кунанд. Но и кор вода получаться, и кора во наметавонанд гуфтак. Фаҳмидӣ? Гап дар анҳаие ки яъне ки ӯ гуфт ки тоҷико мехоҳанд маро айхидшон кунанд, леки наметавонанд карда. Гап дар ин ҷай то шуд ки ӯ гуфт ки ман тоҷик ҳаст нестам, и ягон тоҷик дар дахолат надора, ягон тоҷик ҳам барои ӯ переживат ҳам намекунад. Барои чӣ ки тоҷик худаш қадри худша медонад. Одаме ки история медонад, одаме ки медонад ки миллати тоҷик кӣ буд, миллати тоҷик чӣ хел пайдо шудагие, ӯ медонад ҷои худша ки куҷое. Ва барои ягон касе ҳам ки ягон мирғи чирғи ки мега ман тоҷик нестам, барои ӯ ягон тоҷике ки миллати худша мешноса, ягон тоҷике ки қадри худша медона, барои ин хел гапҳои мирғако зиқам намешаванд. Ё ки мисли Чоршанбе ки худша тоҷик намегирад. Фаҳмидӣ? Гапи Чоршанбера претензияи одамои блогерое ки барои видео кардан претензияшон дар ин буд ки ӯ гуфт ки таҷика в зеркале увидиш. Яъне ки ӯ одама саг гуфтагӣ буд, ҳамонро гуфт ки тоҷика дар оина мебинӣ. Яъне ки ту худи тоҷик. Одамеро ки пешакӣ саг гуфтагӣ буд. Яъне ки тоҷика пас зад миллати тоҷика. То шуд ки ӯ худша гуфт тоҷик нестам. Бале, ҳар одам права дора ки худша касе мегира бигира. Но ягон одам ҳақ надора ки як миллата пас бизана. Ту ҳақ дорӣ худта касе мегири биги, кадом миллати мегири биги. Леки ҳақ надорӣ ки як миллата паст бизанӣ. Ту ин унвона надорӣ. Ту хестай блад лицемерӣ када ту блогерои хешидиан вор в законе шидиани хешидиан даво хайпават касин даво реклама мондисан. Ма да видеое ки дар бораи Чоршанбе ягон реклама пеклама ягон чи мондагӣ набуд специально. Ва ту гуфтесай ки ози мара меган ки видео кадеси худ барои чӣ кестай. Ту именно барои хайп кадестай, барои ки дар видеои мо ответ нависондагӣ набуд, дар видеои ту ответ ба блогеро нависондагӣ. И лицемерия барои ки ту худ блогери. Ту ҳамкорои худта пас задестай. Ту одамое ки дар ҳамон соҳаи кор мекунанд, ту ҳамонро пас кадестай. Барои чӣ? Барои ки ғайрат надорӣ ки гап зани барои ӯво айво метарси хестай блогеро акти ҳамкори худта пас кадестай. Ва информатсияро искажат кадестай типа ягон блогер ё ки ягон тоҷик против ӯ хестак барои оне ки ӯхшона тоҷик нагирифтан. Ягон кас против ягон кас намехеза барои ки як кас тоҷик намегира. Претензияи тоҷико, претензияи одамо да ӯ барои чие ки барои пас задани миллат. Худ Чоршанбе, худ Маҳмуд, худ ти метавонӣ ки худтона любой кас бигирен, худ худтона китаис бигирен. Мода фарқ надора. Но при этом шумо ки тоҷика пас назанед. Маҳмудш гуфт пас зад ки ӯ мехонанд ки маро айхидшон кунанд, наметавонанд. И Чоршанбеш гуфт ки тоҷика ту дар оина мебинӣ. Гап дар ин ҷай. Ӯ худша худ негир бигира, мода фарқ надора касе мегира намегира. Бале, ма боварӣ мекунам, ма бовар дорам ки дар ин ҷози мумкин дар ин гапҳои ма бисёр комментария нито шавад, бисёр дизлайк шавад. Бале, ма инра медонам ки барои одами мефаҳмидагира фақат бачилик ҳисоб карда мешавад. Фаҳмидӣ? Ӯ одамое ки дар ин гапҳои ту лайк мемонанд, ӯ ҳам ранги хитан охи. Ва ту ёрам медонӣ ки чӣ хел одама управлят кунӣ. Нафиг одаморо дезинформировать мекунӣ. Нафиг одаморо гапа то мети. Любой гапа ба любой паҳлу то да мешавад, смисли гапа изменит карда мешавад. Ту як хеле подказат карди ки типа ягон блогер бромада против ягон кас гап зада барои оне ки ӯ худчона тоҷик намегиранд, дига миллат мегиранд. Ягон кас против ягон кас набромада барои оне ки ӯ худча дига миллат мегирад. Гапи претензия ҳама барои ҳамие ки пас наза, тамом. Хорошо, ту бугу ман тоҷик нестам, ман дига миллатам, но баъди гапа гуфтам пас наза охи. Озбардоро бисёриҳо мегӯянд ки одам кие ки ҳамин гапҳоро гуфтага, ман специала номи ӯ одама намегирам ки ӯ да хайпават нашавад, барое ки ӯ ҳамираш дар дора ки як блогер ӯ да ответ кунад, ӯ хайпават кунад дар ин тема ва подписчик бигира. Но фиг.